салом, ба ҳама. Дар ин видео аз бозии геви видео пул мегирем. Силка барои бозӣ дар поёни видео мешавад. пешаи пулмона гирифтан камтар дар бораи бозӣ гап мезанем, ки чӣ қадар дариҷа мо метавонем пул кор кунем. Тарзи якуми пул коркунӣ бошад. Вача мо метавонем зер кунем. Мо дар реклама нишон метавад, рекламаро тамошо мекунем, пул кор мекунем. Ва тарзи дигари пул коркунӣ бошад. ҷо поёнда видео ҳаст, значоки видеоро интихоб мекунем. дар ҷа мо метавонем видео тамошо кунему пул кор кунем. мегзарем ба таври дигари пулкоркунӣ. Музикаро интихоб мекунем ва дар инҷаро мо метавонем пул кор кунем. поёнда музикаҳоро нишон додисай, болода боша категорияҳошонро нишон дисай. На якум, дуюм, сеюм, чорум. метавонем музикаҳоро категорияҳошон қатъи интихоб кунем. дар поён ҳамин значокро интихоб мекунем. дар инҷа бошад мо силкаро копироват мекунем, дӯстонро дароӣ мекунем, пул кор мекунем. ҳар касе ба силкаи шумо регистратсия кард 10 сент кор мекунем, плюс 20% дига. барои силкаро копироват кардан ҳамин копироватро зер мекунед, силкатон копироват мешавад, ки падилитса мекунед, силкаро дӯстотон дароӣ мекунед, пул бисёртар кор мекунед. ва мегзарем ба таври асосӣ, яъне пулгирӣ. барои пуломона гирифтан дар боло инҷа значоке ки 100% шидагиай, ҳаминро зер мекунем, метавонем пуломона бигирем. дар боло баланси моро нишон дисай. дар баланси ман 0.53 USDT ва поёнашда боша нишон дагиай, ки 10,000 тангаш 0,01 USDT мешавад. Withdraw today. ҳамин рӯз ай ҳамин бозӣ $2665 гирифтагианд. ва барашда бошад ҷамъ Withdraw today нависондагиай, ҳамин рӯза бо $3457 шидагиай. барашда боша нишон дагиай, ки ай саршави бозӣ то ҳозира ҳамин қадар пул ай ҳамин бозӣ гирифтагианд. поёнтарда боша нишон дагиай, ки дар кадом кашлокҳо метавонем пуломона бигирем. пуломона метавонем дар кашлоки Payeer, Khedra, Gcash, Danacash, Advocash, PayPal, Perfect Money, AirTM ва дигар кашлокҳое, ки дар ҳамин ҷа дидасем, метавонем пуломона бигирем. ман Payeer кашлока интихоб мекунам. дар Payeer боша минимал каш 0.35 USDT, яъне 3.5-4 сомон мешавад 35 USDT. Payeer кашлока интихоб мекунем. поёнда конфирма зер мекунем. ҷое ки аман номер нависондагиай, поёнашда ҳамҷа рақами кашлогмона менависонем ва ҷое ки аман нависондагиай, поёнашда чанд қадар пули кор кардагием менависонем, верифира зер мекунем, пул дар баланси мо мегзарад. мебуроем ай бозӣ ва Payeer кашлока мекушоем. дар баланси ман дар Payeer кашлок $3.50 ҳастай. аз тарафи дасти чап угли боло ҳамин рақами кашлогмонае. рақами кашлогмона копироват мекунем. рақами кашлогмона копироват кардем, бо бозида меоем. ва ҷое ки аман номер нависондагиай, поёнашда ҳамҷа рақами кашлоке ки копироват кардем, ҳамин рақами кашлока савит мекунем. ва ҷа поёнда аман нависондагиай, поёнашда ҳамҷа чанд қадар пуле ки кор кардагием менависонем. дар баланси ман 0.53 USDT ай. ман мехоҳам ки ҳаминҷа 0.40 USDT шо бигирам. менависам дар инҷа ки 0.40 USDT ва поёнда верифира зер мекунем. дар инҷа бошад конфирма зер мекунем. айҷа моро гуфтесай, ки шумо бояд верификатсияро бигзаред, верифира зер мекунем. тамом пул дар баланси мо гузаштаг ва инҷа мо донамест, ки Congrats, you have successful withdraw, яъне ки пул дар баланси шумо бо муваффақият гузаштаг. стрелкаи назарро зер мекунем, менюи бозида меоем ва мебинем, ки дар баланси мо чанд қадар пул мондагиай. ва ина дар баланси мо 0.13 USDT монд. 53 USDT буд, 40 USDT ша гирифтем, 13 USDT дар баланси мо монда. ё Payeer кашлока проверка мекунем, кани пул дар баланси мо гузашта ё ки не. Payeer кашлока мекушоем. дар баланси ман ҳозирам $3.50 ҳастай. як бор кашлока обновид мекунем. болош мекунем, хе поёнаш меорем, кашлок обновид мешавад. ва ина чӣ хеле десе, баланси ман $3.87 шидак. биё мебинем, ки чанд қадар пул дар баланси мо гузаштаг ва чанд қадар комиссия гирифт. аз тарафи дасти рост угли поён историяро интихоб мекунем. мо 40 сент гузаронда будем, 37 сенташ дар баланси мо гузаштаг ва 3 сент комиссия гирифт. пул мода гузаштаг 6 ноябр 2024 соати 16:54. ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. то видеоҳои дигар.